Assalomu alaykum. Mavzui навбати мо мавзӯи ҳаштум мебошад. Ман Қосимов Абдунаби мебошам. Мавзӯи навбати мо мавзӯи ҳаштум аст. Асосҳои графика дар Visual Basic.net аст. Омӯзиши фанни асосҳои барномасозӣ дар вебинетро давом медиҳем. Дар ин мавзӯъ мо истифодаи графика дар дохили забони барномасозӣ Visual Basic дида мебароем. калимаҳои калидӣ ки ҳангоми истифодаи ҳамин графика истифода бурда мешавад ман мефаҳмонам. Форматҳои графикӣ, пиксел, қабати графика, системаи координата, объекти пен, объекти solid brush, объекти point, объекти rectangle, форма, элементҳои идоракунӣ, элементи идоракунӣ picture box. Синфи графикс. объекти хеле синфи графикс, порчаи хати рост, росткунҷаи ранг карда шуда, эллипси ранг карда шуда, камон, сектори ранг карда шуда, тасвири хеле сатр мебошад. Тасвири фигураҳои стандартӣ. Барои тасвири фигураҳои стандартӣ калимаи фармонҳои draw line, draw rectangle, fill rectangle. Яъне дар инҷо агар нигоҳ кунед draw rectangle истифода шуда истодааст ва fill rectangle. фарқият дар он аст ки draw яъне тасвир мекунад ҳамон росткунҷаро, лекин дохилаш ранг карда нашудааст, сафед меист. Fill rectangle якбола росткунҷаро тасвир мекунаду дохилаша якбола fill яъне ки рангубор мекунад. Draw ellipse, draw fill ellipse, draw arc, draw pier ва fill pier. Инҳо фармонҳое ки ҳангоми кор бо тасвирҳо хеле бисёр истифода бурда мешаванд. аз ҳамин саҳифаҳои китоб хондан намоед ва дониши худро сайқал диҳед. GDI ин интерфейси барномарезии замимаҳо API дар системаи оператсионии Microsoft Windows мебошад. GDI имконият медиҳад ки дар экране ва принтер маълумот инкос шавад. API Application Programming Interface мегӯяд. GDI бошад Graphics Device Interface ва расшифровка яъне ки кушода мешавад. Муқаддимаи графика. дастрасӣ ба API интерфейси GDI Plus бо ёрии гурӯҳи синфҳо бо номи интерфейси синфҳои идорашавандаи GDI Plus мегузарад. он аз синфҳои фазоҳои номии зерин иборат аст. яъне ҳангоми кор бо графика мо аз синфи drawing 2D, drawing imaging, drawing text ва printing истифода бурда метавонем. тасвирҳо аз рӯи ченак ду хел мешаванд. дученака ва сеченака. ва графика барои тасвирҳои дученакаи векторӣ мисол шуда метавонад 2D мегӯям. порчаи хати рост, росткунҷа, эллипс, хати шикаста, хати каҷ, хати сарбаста. тасвирҳо, расмҳо, инҳо ба тасвирҳои графикаҳои сеченака мисол шуда метавонад. албатта эллипс, куб ва гайра. яъне силиндр, эллипс не силиндр. бубахшед, яъне эллипс ин ба графикаи дученака дохил мешавад. ба графикаи сеченака бошад силиндр, пирамида, куб ва гайраҳо дохил мешавад ки дар фазо тасвир карда мешавад. тасвирҳо, расмҳо, тасвирҳои нуқтави растровӣ бо синфи bitmap, яъне бо форматҳои BMP, GIF, JPEG, EXIF, PNG, TIFF оварда мешавад. нишонагузории типографӣ. тасвирҳо аз рӯи намудашон ба се гурӯҳ ҷудо карда мешаванд. тасвирҳои растровӣ, тасвирҳои векторӣ ва тасвирҳои фракталӣ. тасвирҳои векторӣ асосан ба тасвирҳое ки бо воситаи фигураҳои геометрӣ сохта мешаванд дар ҳамвори ё фазо.
باز البته که فرمولهای گوناگون گیومتری و تصویرهای راستروی باشد. تصویرهایی که آن تصویرهایی که با واسطه پیکسل ها ساخته می شود. در اینجا آن فرمت های فایلی که ما با آن معین کرده می توانیم که کدام فرمت فایلی کدام نمودی تصویر را دارا است. راستروی یعنی BMP، GIF، JPEG، EXIF، PNG و TIFF را دارا بوده است. باز در اینجا یک نقطه دیگر را همراه کردنی هستم که پیکسل چیست، ویدیو پیکسل چیست و نقطه چیست. نقطه این المنت خردترینه که پرینتر چاپ میکند نقطه نامیده میشود. پیکسل باشد یا پیکسل چیست؟ المنت خردترینه که در تصویرهای راستروی استفاده برده میشود. المنت خردترین تصویر راستروی را پیکسل مینامند. ویدیو پیکسل باشد المنت خردترین اکران میباشد. تصویرهای سیوم نمودی تصویرها را من گفتنی هستم که این تصویرهای فرکتالی است. تصویر فرکتالی این تصویرهایی که مایده از یگان فیگورا با فیگوراهای گوناگون ساخته می شود. لیکن در با تصویر فرکتالی از طبیعت یک مثال آوردن ممکن است که ما میدونیم که در طبیعت یک رستنی هست با نام ادوانچیک میگویند. در بعضی محل ها دکافونک، در بعضی محل ها گوشکارکنک، یعنی قوقو، یعنی ترجمه است در ترجمه ادبیش قوقو. اکنون همین به نمودی زونتیک باید میشود. خودی همون رستنی ادوانچیک قوقو همون به نمودی زونتیک باید میشود. وقتی که ما پوف کرده و به قسمت تقسیم میکنیم به واسطه پوف، یعنی ما وقتی که باید تقسیم شد گفتن ما ممکن است که هر یک تقسیمات با قسم ها جدا شدن آنها وقتی که باید تقسیم شد باز میبینیم که مایده المنت ها با همون با تصویری خودش رو میدهد، با همون نمودی زونتیک رو میدهد، لیکن با اندازه هایشون فرق میکنه. انا همین رو فرکتال میگویم. با نمودی فرکتال تصویر کلان است، یک شکل فیگوره رو میدهد. وقتی که با قسم ها جدا کنیم با شکل اوله رو میدهد. این مفهوم رو ما میتوانیم باز با مثال متن آوردن ما ممکن. متن در ها نیست فرکتال با میخورد. حالا این مفهوم فرکتال در دنیا مفهوم نو میباشد. از همین نقطه نظر علمان اویدی همین فرکتال حالا کار کرده ایستادیان، تحقیقات برده ایستادیان. علمی یعنی در این مفهوم نو میباشد، تصویرهای نو. و فرکتال در چقدر که گفتم در متن ها نیست استفاده میشه مفهوم فرکتال. مثال همین شاهنامه فردوسی یک کتابی کلان با نام شاهنامه نوشتند که ابوالقاسم فردوسی. اگر ما تمام 9 جلد همین شاهنامه را خوانده برایم میگیم که شاهنامه است. اکنون یک از همونجا یک قسمش یا یگان داستان یا یگان شعر را با ما گرفته تیاد ما میگوییم که یک قسمش ما میگوییم که این نیست از شاهنامه است. از همین نقطه نظر این رو میگویند فرکتال. خب تصویرهای نقطه بی راستروی چخیلی که گفتیم از پیکسل ها ساخته میشه. من برای همین نمودی تصویر رو تصویر کردم. هر یک پیکسل با سیستم 16 رنگگذاری کرده میشه. یعنی 00000 دو رنگ اولش رنگی سرخ، بعد رنگی سبز، بعد رنگی کبود میشه. اکنون از 00000 تا 4 تا F رنگ های گوناگون با کامبیناسیون گوناگون ساخته میشه. یعنی سیستم از 0 تا F این سیستم 16 است. قیمت مینیمالیش 0 میشه. قیمت ماکسیمالی هر یک همین 6 پوند
F дар системаи 16-ӣ системаи ҳисоби 16-ӣ 15 мебошад. Ана дар инҷо мисоли кодҳое ки 80 40 00 мана рангаш ин хел мешудааст. 80 80 FF ранги ҳамин хелро медиҳад. 00 FFF ранги ин хел. FF мисол FF 0000 сурх аст, яъне дута аввалаш сурх, дута баъдинаш сабз, баъд блу кабуд охираш кабуд. Ана ҳамина тасвир кардам. Мана 1 2 3 4 5 6 7 8 пиксел. 8 ба 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ба 8 истифода шудааст. Ана подряд 8 пиксел 3 коди 3-ро дорааст. Мана коди 3 8 маротиба ҳаминро менависем ва ғайро. Ҳар якта ҳамин нуқтаҳо, инҷа ба кадом кодҳоро истифода мебарем. Охиронаш 2 будааст. 2 будааст. Мана инаш 0 коди 0, инаш 4 код FF сафед. Мана инҷа сафед аст. Мана барои ҳамина тасвир кардам. Пайдарпайи зерин дар хотираи компютер ҷойгир карда мешавад. Дар компютер чунин намуд тасаввурот мавҷуд аст, ки барои мо ин хел нишон медиҳад. Тасвирҳои нуқтави растровӣ аст. ҳамаи коди рангҳо аз 000000 то FF шумораи онҳо мешудааст чӣ қадар 16,777,216 ранг дар компютер мо ҳамон қадар комбинасияи рангҳоро сохта метавонем. Элементҳои сохтории GDI плюс мана системаи координатӣ ба мо дода шудааст. Системаи координатӣ ва аз рӯи системаи координатӣ мо рангҳоро гузошта метавонем. Мисол пикселҳо. Пиксел 00, пиксел 4 мана инҷа координатаи ва мана объекти графикс. Акнун кор бо графика, объекти графикс дар инҷо истифода бурда мешавад. Мисоли ҳаминро мебинем. Барои ҳамин тасвирро ҷиғ задан ба мо объекти сохтани тасвир дим расм as image.from file logo kbtut политех png сохтани нуқтаи ҷойгиркунӣ. Хоб ба ҷои ин низ мо ягон тасвири дигарро низ гирифта метавонем. Ба ин тасвир сохтани объекти графикс бо методи create graphics сохта мешавад. dim gs graphics g баробари me.create graphics, яъне ба форма мо сохта метавонем графикаро аз тасвири мавҷуда. dim tasvir as new bitmap rasm.bmp dim gs graphics.from image tasvir. Объектҳои ба объекти графикс истифодашаванда. синфи пен барои кашидани хатҳо, синфи браш барои бо ранг пуркунии фигураҳои сарбаста, синфи фонт барои кашидани символҳои матн, сохтори колор истифодаи рангҳои гуногунро доро мебошад. Кашидани порчаи хати рост. Барои кашидани порчаи хати рост мана J.draw line ин рангро медиҳем. Баъд x1 y1 x2 y2 координатаи барои хати ростро тасвир кардан худи хати рост чист аст. ду нуқтаро мо пайваст кунем, хати рост ҳосил мешавад. dim нуқтаҳо as new point 4 нуқтаҳо draw line мо метавонем мана хел аз рӯи point кати нуқтаҳо кати ҳамин хатро низ пайдо карда метавонем. dim қалам as new pen рангаш кабуд dash стайлаш яъне ки стили ҳамун хаташ чӣ хел шавад. хосияти line join шакли нуқтаи пайвастшавӣ. хосиятҳои start cap ва end cap шакли нӯкҳои хати муайян хатро муайян мекунад. хатҳои нӯгаш чӣ хел шавад хати пайвастшаванда. Кашидани рост кунҷа
Tasvir kardani rostkunja чӣ хел аст? J.draw rectangle. Рости draw rectangle мо хати ростро пайваст карда метавонем ки ранг x1 y1 xy аз куҷо хат барои tasvir кардан аз куҷо хат шавад ва видзу ҳейдаш бару баландии он хат оварда мешавад. Дим росткунҷа as new rectangle. Бо мана мисоли дигар ҳаракати мо rectangle тасвир карда метавонем. Ана кашидани ellipsҳо ва камонҳо чӣ гуна аст? Барои тасвир кардани ellipse draw ellipse истифода бурда мешавад. Албатта ки барои тасвирҳо чӣ хеле ки гуфтем, аввал ранг, баъд бана 100 50 80 40. Акнун аз вай натиҷаҳои дигар дим as new rectangle 100 50 80 40. барои тасвир кардани ellipse аввал ранги хатро мо мегирем, ранг, баъдан ба мо x-у y координате ки аз куҷо сар шавад, баъд дарозии радиуси якум дуюм, дарози мана радиуси якум радиуси дуюм. Мисол мана draw arc камонро чӣ хел тасвир кардам. бисёркунҷаҳо. барои тасвири бисёркунҷаҳо ба монанди ҳаминҳо чӣ хел мо бисёркунҷаҳоро тасвир карда метавонем. Дим массиви нуқтаҳоро месозем аввал. Албатта ки аввал массиви нуқтаҳоро бояд созем. New point. Ана нуқтаи якум 0 нуқтаи дуюм 50 ба 30 ва нуқтаи сеюм 30 ба 60. 00 50 ба 30 ва 30 ба 60. нуқтаҳоро мондем ва бо воситаи draw polygon мо ҳамин хатҳоро бояд пайваст кунем. қалам рангаш сурх додагам массиви нуқтаҳое ки ҳангоми он дар ин ҷо мо сохтем, ҳангоми эълон кардан сохтем. хоб контурҳо истифода бурда мешавад. инҷо мисоли контурҳоро истифода оварда шудагӣ. фигураҳои сарбаста ва фармонҳое ки барои фигураҳои сарбаста истифода мешавад оварда шудааст. мо қаламҳо ва фигураҳои ранг карда шуда. гредиентҳо, хатҳои каҷи сарбашта ва кушод, хатҳои каҷи сарбашта ва кушод дар C#, нишонгузории типографӣ ва draw text, яъне ки барои чопи матн. мана барномарезии масъалаҳо ки дар ин ҷо мо дида мебароем. формаи бо элементҳои идоракунии текстбокс ва пикчербокс созед. барои ҳодисаи пахши батн процедуре нависед ки он аз текстбоксҳо қиматҳои бар, баландӣ ва мавқеи ягон росткунҷаро дар ҳамворӣ гирифта дар пикчербокс расми онро мекашад. мисол x-у y яъне координати аз куҷо кашидана сар кунад медиҳем. дар ҳамин ҷо координата аз 0 ҳаминҷа ҳисобида мешавад, яъне болои ҳамин нуқта. баъд баландию барро медиҳем, қимати бару баландӣ, баландию бар, height, width. баъд аз он нуқтае ки мо координаташро додем баландӣ, бар тасвир карда мешавад ва аз рӯи бар, баландию бар ҳамон росткунҷа тасвир карда мешавад. 80 ба 40 ин координати оғози ҳамин росткунҷа аст ва 60 ба 40 баландии 60 бараш 40. мана 60 40 давомашро худаш автоматик компютер чикор кард, тасвир кард. ин коди ҳамон барномаи ҳамин ози нишон. ҳангоми дида истодаем ки 1 2 3 4 5 то лейбл гузоштагӣ ҳастем. 1 2 3 4 то текстбокс, 1 то пикчербокс. мана ин элемент номаш пикчербокс аст. аз ҳамон қисмати элементҳо гузошта метавонем. ин батн ҳаст. ва батнро вақте ки пахш кардем, ҳангоми пахши батн як переменӣ мебинем, тағйирёбанди G эълон кардем ки кор бо графика аст.
ҳамин ҷи picture box яка точка create graphicsаш ҳамин ҷи ба picture box як ба сохта истодем графикара ва тағйирёбанда эълон карда истодем x y h v as integer x و y و h و v ҳамин тағйирёбандаҳоро a text box 1 2 3 4 мегирад мебахшад баъд ба воситаи draw ҷи ин graphics аст графика аст ҷи ҳамин ҷи точка draw rectangle тасвир кун rectangle росткунҷаро рангаш ҳамун ҳангоми тасвир кардан рангаш сиёҳ аст фаҳмо ручкаҳомо пенсил ё қаламомо мебинем координати оғозаш мана xу y ва бару баландӣ мана мисолҳои ин буд мавзӯи навбатии мо оиди кор бо графика дар забони Visual Basic